сокинони шаҳру деҳоти Конибодон бо шукронаи давлати соҳибистиқлол ваҳдати миллӣ раванди босурати маъракӣ, бунёдкорию созандагӣ ва гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ, арҷгузорӣ ва ифтихор аз ин мероси бузурги миллӣ Наврӯзи байналмилалиро истиқбол ва ҷашн гирифтанд. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳр баҳри дар сатҳи баланд баргузор намудани тантанаҳои Наврӯзӣ барномаи васеъи пурмаънӣ таҳризӣ намуд. чун таомули ин иди аҷдодӣ ҳамагон баъди чанд рӯзи омодагиҳо ва тозаву покиза намудани манзилу макону маҳалли зист ва иштирок дар корҳои ободонӣ, ки аз суннатҳои асосии наврӯзист, ба идгоҳ баромаданд. Ин ҷашни бузурги миллӣ ва ҷаҳонӣ дар баробари некию накӯкорӣ, рӯшноӣ, оғози корҳои деҳқону кишту кори баҳорӣ, ҳидоятгарии амалҳои хайрхоҳӣ ва ободкорию созандагист. субҳи наврӯзӣ шаҳри бостонӣ канд бо садои карнаи сурнай ва суруду таронаҳои баҳорӣ оғоз гардид. чун ҳамешагӣ сокинони шаҳр ба идгоҳи асосӣ боғи фарҳангӣ фароғати истиқлол, ки бо рамзҳои давлатӣ, парчамҳои рангоранги идона, шиёру овезаҳои тараннумгари Наврӯз оро дода шуда буд, ташриф оварда аз намоиши ҳунарҳои халқӣ, маҳсули достони пазандагону қаннодони шаҳр, барномаи консертии саршори шукронаи баҳору Наврӯз, табиати зебову осмони соф ва эҳсосоти наҷиби айёми бо иштироки санъаткорони диёр лаззат бурданд. дар даромадгоҳи Наврӯзгоҳи асосӣ дар растаyu хаймаҳои идонаӣ намояндагони ҷамоатҳои шаҳроку деҳот ва корхону муассисаҳо бо риояи анъанаҳои миллӣ, суфраҳои наврӯзии ҳафтсину ҳафтшин ва таомҳои миллии хоси Наврӯз, шириниҳои миллӣ, сумалак, маҳсулоти соҳаҳои саноату кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ аз қабили қолинбофӣ, бофандагӣ, сӯзанидӯзӣ, кулолгарӣ, зарддӯзӣ, қуроқдӯзӣ ва гаҳворасозӣ ба намоиш гузошта шуда буданд. мардум дар гӯшу канори Наврӯзгоҳ бо савту тарона, иҷрои суннатҳои наврӯзӣ ва намоиши санъати пурғановати миллии Тоҷикистони соҳибистиқлол, меҳнати бунёдкорона ва пуршарафи мардуми он, фазои осудаву оромии ватани маҳбуб ва орзуву ормонҳои миллати кӯҳанбунёди тоҷикро ситоиш мекарданд. мусобиқаҳои варзишӣ ва озмунҳои мухталиф бо ҷолибияту шавқоварии рӯҳии аҳли идгоҳро болидатар мегардонид. зинни муборакбодиҳои самимона аз ҷумла таъкид гардид, ки Наврӯз аз ҷашнҳои кӯҳани тоҷикон маҳсуб ёфта, дар солҳои соҳибистиқлолӣ суннатҳои хосаи Наврӯзӣ иҳьё гардида, маҳз бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Наврӯз дубора дар сархати ҷашнҳои миллии тоҷикон қарор гирифт ва ба ҷашну сурури умуми миллӣ табдил ёфт. ҳамагон дар маҳфили Наврӯзӣ умеду нияти барору баракати корҳои ободонию созандагиро аз Наврӯзи фархундапай мекарданд. ин орзу таманниёти ҳамагон дар барномаи рангину пурмуҳтавои театрию ҳунарӣ низ таҷассум ёфт. саҳнаҳои бедор шудани табиат, хандаҳои кӯдакону наврасон, шодию фараҳ аз расидани рӯзи нав, рамзи баҳору таманниёти бобои деҳқон ифода ёфт. ҳамчунин саҳнаҳои Наврӯзи ҷамшедӣ, таронаҳо дар васфи баҳору Наврӯз бо иштироки дастаҳои ҳунарии шаҳр таҷассумгари нияту орзуву омоли сокинони канди бостонӣ баҳри шукуфоӣ буд.